ishlarni qilmaydi aka. O'g'rilikka kelmagan bo'lsangiz. Ha, bismillah, oching. Oching endi. Shunchalar podarkani ichini o'zingiz tanlagan podarkangiz shu aka. Nasibingizda nimadir bo'lsa shu inshaalloh. Aha, qani? Naushnik MT35. Mana aka, bitta naushnik. Assalomu alaykum do'stlar. Marhamat, telefon Redmi Note 12 giriftan 4/28 ga va itag'a baroy odam yerdan litseva nishonda pladnimda. Litseva pladnimdan aka omadagan ay vahdat, bachoy vahdat qati. Yana naushnik giriftan. Короче, иже гап дига чизага, ҳама что ки фикр ша бона ки мисол баҷои. Я видео гирифтен ки ва акад ба YouTube қаҳри будай. Бо гирифтен айса барои шумо ки хел телефонча падаркаш гирифтадан Redmi Note 12 да падарка бона наушники MT35. Ва ина худо худо ҷамша туғри кардан метин гарантин талонош қати. Ва раҳмати калом. Ай бача ай бошан гап неса ако ҳазор раҳмат барои омадагитон. Гап неса гарантин талонош меясени. Гарантин талонашон ҷамаша туғри карда метин иншаллоҳ. Хоб раҳмат. Дӯстон, Real Avia фаъолияти хичо оғоз кард ки шумо метавонед ки ай моҳ ба тамоми самтҳои дунёро билет харидорӣ кунед. Рақамҳо барои тамос +7 925 371 03 88. Real Avia, авиакасаи бовариноки шумо.